ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Ман ҳамун Саудо ТВ-ам, шумо маро тамошо мекунед. Доморо нигоҳ кунед бачаҳо. Ин ҳамин домода мо хона дорем. ҳар як домай дар ҳар як ҷой обода ки просто дам мегирем бачаҳо. наворо тамошо кунед. имрӯз шанбе 21/06/2026 11 хонаи фурӯшӣ арзонтариноша навор кардам дӯстон. просто хонаҳои арзон, нархҳои дастрас, квадратҳои калон, сутихҳои калон, нархҳои соз бачаи азиз. баъдан барои қабули реклама ватсап мегузорам. чизе ки доред рӯй кунед, ё ки омада айпэч хушука навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. аз ҷумла 4 ютуб канал, 2 инстаграм, телеграм, фейсбук, тикток ва дигар сайтҳо бо историяву поделиться мешавад бачаи азиз. лайкҳоро монем, дар канал подписаться кунед. навора шурӯъ мекунем, то охир тамошо кунед. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та ватсап рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед бачаи азиз. боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба аввалин хиштои пухтаи равонкардагӣ. ами территорияи мо да бачаҳо дига ҷоро намедонам. як дона ғишт 85-90 дирҳамай. ина хишта бинед, донаш 48 дирҳамай. прямаш мо ай завод мегирем, медонед чӣ хел варианти соз. хишти пухта, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, нарх як дона 48 дирҳам, даруни завод, без доставка. яъне ки доставка агар кунам бо аддани пул ба тамоми шаҳрҳо, размеро 2512/6. телефон ватсап рӯи экрани шумо аз номи канали ютуби Саудо ТВ. ҷонтон нагардам, кадоми занг мезанем бигӯ ки мо аз ютуб канали Саудо ТВ тамошо кардем акара пурсен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ 279 000 сомонӣ, 4 комната, 2 сотиқ замин. и проектча бача азиз. ассалому алайкум мардами хонахар. мо мардами хонафурӯшем мегам, яъне ки хонаҳои фурӯшӣ надора ва хонаи фурӯшӣ худ шайдам. 4 комнатагаҳай, хоб 3-4 дар хона дора, як кухни, об, свет ҳаст. то мактаб 100 метр раҳ, то магазин 50 метр раҳ. даромади уртабуз, якум кӯча, пеши дуюм бочка. срочна 279 000 сомон бо муомила дора. занг занем бача азиз. дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ 200 000 сомонӣ. ҳамин хеле хонаҳои 200-300 000 сомон ай кадом тараф дар кораи шумо да. шумо комментар якнен, иншоалло мо ҳаракат мекунем ки ёфта навор бикунем бачо. 6 сотиқ замин, 2 ҳуҷра, ҷамоати деҳоти Заргар, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. ассалому алайкум мардам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, хоб ҷамоати деҳоти Заргар, деҳаи гишт завод, 2 хона бо як калидор, як баня бо соҳибхона. мега ки муомила дора, беҳуда занг назанен. харидорои серьёзи номраи соҳибхона дар рӯи экрани шумо 8200 да муроҷиат карда метавонед.
200,000 сум бо худохоҳад савдо мешавад. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комнатага квартира дар этажи сеюм, масоати 44 метри квадратӣ. ҳамин ваҳдат як ҷои обод дора. мақсад ҳамаш обод айне ки просто манагарини маъқули ҳамин карасинка. дар ҳамин карасинкаи доми алмоста қарор дора. шаҳри ваҳдат 300,000 сум 44 квадрат. марҳамат рақамҳои 0404 агар ки лозимтон бошад занг зад пурсоншем бачаҳо. аз куҷо хона квартира дар кортонае, то чанд сум дар корае, кадом тарафҳо дар корае, комментария кунен. чизе ки дорен дар аввали видео, дар охири видео ватсапи Саудо ТВ ҳастай. хито медонем ки аудитория гарини бахвад. тем боли дар Инстаграм, дар Фейсбук, ютубам зури бадай бачаҳо. хулоса чизе ҳастай, мо дар 9 сайт реклам мекунем. фақат шумо дар ватсап бинависен. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира 265,000 сумон 50 квадратае. 50 квадрат ремонт кардаги тайёр фасон хушрӯ духонага квартира бо 265,000 сомонӣ дар киҷоҳай шаҳри Бохтар дар Борбад қарор дора. рақамҳои 5070 занг занен. ду комната дар этажи Соколнине ки бачаҳо азиз, яъне ки дар подвал қарор дора. 50 квадрат метр Борбад Бохтар 265,000 сомонӣ. марҳамат рақамҳои 5070 аз уми Саудо ТВ ҳозир муроҷиат карда метавонед бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлобай, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳинда қарор дорад. ассалому алайкум мардуми хонахар. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин. дар наздикии хона мега мактаб, донишгоҳ, садик, бозор, меҳмонхона ва дигар чизҳо ҳастанд. чизҳое ки дар кораи шумода. хона ҳамин ҳолат кардаги ду комнатага квартира дар ошиёнаи 9, масоати 54 квадрат, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин дар ҳамин дом. дӯстон марҳамат 250 рақамҳои 66 40 телефон кунед. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Зафаробод, кӯчаи Байналмилал қарор дорад. ду комнатага квартира дар этажи дуюм, масоати 44 квадрат. 44 квадрат ремонт кардаги тайёр, ду хона, этажи дуюм, 230,000 сум, рақамҳои 6782. ҳозир дӯстон занг занед, боқимонда маълумоташа бигирен. ҳамин хеле квартираи арзон ай кадом тарафҳо дар кортонаи комментария кунен. то чанд сума дар корае, чанд квадрат дар корае, чандум этаж дар корае, комментария кунен. ҳамин комментария чӣ хубӣ дора медонен? вақте ки шумо навистен кадоме ки дора ку ба арзиши маблағи шумора ва ё мо дароӣ мекуна, мебина ки талаботи хонааш ҳаст, мо навор мекунем, пешниҳоди мардум мекунем бачаҳо. Саудо ТВ фақат хонаҳоро қабул мекуна, хонаҳоро савдо мекуна. хулоса ки корбори савдои хонаҳода машғул аст бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира 143,000 сомон. дӯстон 143,000 сомон дар этажи Соколни қарор дорад. масоаташ 52 квадрат, ду хона, 4 микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. 143,000 сум, рақамҳои 66 67
муроҷиат карда метавонем бача азиз. хонаҳо ҳамин ҳолат чӣ хел десен коробка кардагӣ кадоме ки мегира данаши худаш корш мекуна этажи цоколни дӯстон падвал минус якум этажай мо фикр накунед якум этаж дуюм сеюм чорум минуси як падвалда қарор дорад. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки 419,000 сомонӣ. Дукомната квартира дар этажи нӯҳум масоати 36 квадрат, Душанбе, ноҳияи Сино. Дар маҳаллаи Навбаҳор, Гарадок, Гипроземда қарор дорад. Духонага фурӯхта мешавад. хона дар бинои нӯҳошёна дар ошёнаи нӯҳум мансарда ҷойгир астай. Аввал мақсад дӯстон чизе ҳаста гӯш кунем баъдан занг занем. Ту хонага табдил додага бача азиз 419-36 квадрат. ҳама ки фикр мекунем гарани қимате тем боли мансард 9 этаж 36 квадрат 419,000 сом. лозимтон бошад занг занем. дӯстои ҳами кадометон хонаро мекунен ҳаракат каб пирсоншан як дӯсту бародаратон акаму хона арзанда ба нарх ҳаст ё нест. нархҳоро ҳавоӣ нагзорем бача азиз. ҳами нархҳои монем ки арзанда бошаву хонаҳотон савдо шава. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. 610,000 сомон нигоҳ кунед ака. ҳанами домда. қисми дохили хона коробка дукомната 68 квадрат 9 этаж кӯчаи Исмоил ки ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар Душанбе 610,068 квадрат бача азиз. ваданасос проти супермаркет ёвар дом. хоб хона дар этажи нӯҳум дӯстон қарор дорад. дукомната ҳолати коробка 68 квадрат. маълумотои боқимодар рақамҳои 4-7 ҳозир дӯстон зангза пурсоншен. документош яъне ки шартнома договор ремонт без ремонт коробка новостройка маромат пурсоншен. ва дӯстон мегзарем ба 11-ҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз 1,30,000 сомон 1,30,000 сомон сехонага дар этажи 12-ум масоати 83 квадрат дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе дар Ҷалҷам қарор дорад. фурӯхта мешавад масоат 83 квадрат Ҷалҷамда ҳуҷра 3 ҳуҷра дар этажи 12-ум обши этаж 12 этажа бача азиза. нашоти нарх бо муомила мешавад азиза. ремонт нав. хоб новостройка бача азиза. ду талиф дора майдончаи кӯдакона таваққуфгоҳ иваз намешавад. муомила дора 1,30,000 сомонӣ. маромат дӯстон занг занем пурсон шахтон. ва дӯстон мегзарем ба 12-ҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин дом қарор дорад. 915,000 сомон нарх. дукомната квартира дар этажи 12 масоати 64 квадрат. ремонту дараҷаи олӣ ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе 915,000 рақамҳои 10,000 яъне ки 10 ҳозир метавонем ки муроҷиат бикунем аз номи канали мо. ҳоҷатхона баня адденӣ кухня адденӣ ду хонаи хушроҳ кадаген. боқӣ монда маълумот занг занем дӯстон. навори мо дӯстон ҷанбаст шида чизе ки буд ҳамаша ҳаракат када хушука навор кадамо пешниҳодтон кардам. ҳозир ман ватсап мегзорам барои қабули реклама. чизе ҳастаи роӣ кунен ёки омада ай пеш хушрӯ када фасон када қонуну қоидааш хати навориш мекунем бачаҳо. лайкҳоро монен дар канал подписатсия кунен. чизе ҳастаи дар ҳамин ватсап роӣ кунен ёки дар номеро ҳам метавонен муроҷиат бикунем бачаҳо. зиндаву сарбаланд бошед дӯстон.